салому дуруд ба ҳар яку як шумо бародарону хорони муҳоҷире ки дар муҳоҷират қарор доред ва берун аз муҳоҷирату қонунгузориҳои муҳоҷират ба шумо писанд аст. касоне ки ба шабакаи мо обуна шудагӣ нестанд, ҳатман обуна мешем. касоне ки наздикону ёру дӯстон дорад, наворо гирифта равон мекунем ки то одамо ҳамин чиз бохабар бошанд ва ҳатман наворро то охир тамошо мекунем. яъне ки дар сари навор, дар байни навор, дар охири навор маълумоти дарпоиро ба худ иншоаллоҳ пайдо мекунед. навор бисёр навори муҳим дар бораи ҳама чиз, боз ҳам дар бораи ҳамон рӯйхати сиёҳ, дар бораи як хел нимхел қаллобо, қонуну статьяю законош ки ҳозир ман фаҳмонда дар давоми навор ба шумо медиҳам. чӣ хеле ки мо шумо медонем, аз 8 августи 2024 қонун таҳти рақами 248 федеральный закон об административном правонарушении иностранных граждан внести изменений кодекс об административном правонарушении, яъне ки дигаргунӣ гузоштан ба қонунгузориҳои барои шаҳрвандои хориҷӣ дахл дошта. номери закон 248. метавонед ки дар омада дохили Google ё Яндекс шуда қонуни президентро указашро менависед дар Яндексу Google ки указ номер 248 о вынесении изменений кодекс об административном правонарушении иностранных граждан. агар бо нофаҳмо бошад, мана марҳамат, қонун ҳозир як дақиқа, мана қонун таҳти рақами 248 ин аз тарафи президент имзо шудагӣ ва ин аз 5 феврал ҳатман ба кор медарод. одамоне ки ҳозир гуфта истоданд ки ин рӯйхат дурӯғ, ман НВД рафтам, ман инҷа рафтам, ман онҷа рафтам, гуфтанд ки дурӯғ, шумо ба ин гап худатонро фиреб мекунед ва як бародари тоҷик ки бедокумент гаштагӣ аст вайо фиреб мекунед ва ба ризқи кӯдакону ба ризқи вай одам боздомӣ мешед. одамое ки ҳастанд, қаллобоне ки мо номи шумои арӯйхат мегирем 10,000 те, 15,000 те, 20,000 те, ба ино бовар накунед. барое ки шаб навори Вадим Кожинов, президент Федератсияи мигрантов, барои ҳамин чиз навор кард. ҳаматон вай одаме мешиносдам, вай одам дар тӯли 10 сол 8 сол ман ҳамон одама пайгирӣ мекунам, вай одам ягон бор гапи дурӯғ намезанад. ҳамонам гуфт ки ҳозир рӯйхат пайдо шудагӣ. не ки рӯйхат номи шумо гирифта метавонад ки фақат уполномоченное лицо, яъне ки ё коргари амнияти рус, ё коргари полис, яъне ки сотрудник МВД. не ки ино ин корро намекунанд. бо чӣ сабаб намекунанд? барое ки инҳо ҳамашон аз действияи худашон коре ки мекунанд противозаконно медонанд. барои ҳамон ягон кас рӯйхат номи шуморо намебурад. акун мефаҳмонам барои чӣ одамое ки фавтиданд, одамое ки шаҳрванди Россиянд, одамое ки документошон 100%, 200%, чӣ хеле ки дар комментарияҳо мегӯитон, ҳамон одамо барои чӣ дар ҳамон рӯйхат ғалтиданд? барое ки вақте ки рӯйхатро тартиб доданд, ин рӯйхат як хел одамои шаҳрванди Россия ки ҳоли ё давлати Тоҷикистон бохабар нест, ё давлати Россия бохабар нест, ба ҳамин рӯйхат ғалтиданд. шумо метавонед ки ба нозири минтақавии худ дар ҳудуди Тоҷикистон, яъне ки участковый, метавонед ки муроҷиат кунед, ҳуҷҷатҳои худро нусхаашро гузоред, вай мегираду отдел по вопросам миграции ҳаст, барои мо шумо ки заниматсия мекунад ҳамон корубори мо шумо ки машғул аст, ба ҳамонҳо равон мекунад ва ё аз ин рӯйхат номи шуморо мегиранд. ё ки шумо метавонед ки дар омада дохили Google ё дохили Яндекс шуда нависед ки составить официальное письмо по отдел по вопросам миграции. ҳамонҷо формаи заявление мебурад, нусхае ки шумо бояд пур кунед. дар ҳамонҷо фамилию номатон, паспортатон, шиносноматон, ҳамин маълумоте ки шумо доред пур мекунеду ба воситаи электронӣ равон мекунед ва шумо ҳамон вақт метавонед ки ба саволи худ пурра ҷавоб гиред ки шумо дар ҳамон списка барои чӣ, ё шумо ба вай списка барои чӣ дар рӯйхат нестед ё ҳастед. ин хел шумо МВД меред, инҷа унҷа меред, вай шумо ба он хел маълумота наметиҳад, барое ки қонун ҳоли 5 феврал ба кор медарод. ҳозир ягон маълумоте ки ин хели 100% ба шумо наметиҳад. ё метавонад гӯяд ки дурӯғ, не ки дурӯғ нест.
есть закон, и оно должно исполняться. Қонун ҳаст, бояд ки иҷро шавад. Иҷро нашуда ягон ҷо намерад. Барои ҳамин худатонро фиреб накарда, ҳар хел қаллобу фиребгароба ҳампо нашуда, гапошама гӯш накарда, аппаи ҳуҷҷатотон шавед. акун ман гуфта мегузарам ки қонун чиёро барои мову шумо манъ мекунад, агар ҳамин қонун аз 5 феврал ба кор дорад. Менят место жительства или пребывание без разрешения органа внутренних дел. Яъне ки ҳамон шаҳре ки шумо ҳастед, аз ҳамон шаҳр шумо бе иҷозати полис баромадан ба ҳақ надоред. Управлять транспортом, яъне ки мувофиқи ронандагии Тоҷикистон ё ронандагии Россия шумо аз рондани мошин маҳрум карда мешед ва ин чиз дар хазинаи гаӣ отметка карда мешавад. Яъне ки галочка мемонанд. Вақте ки шумо праватона гирифта сотрудники гаӣ мезанад дар базаи худаш, шумо номатон дар ҳамон ҷо мебарад ва шумо мегӯед ки шумо қатъи мо отдел мерем. Управлять приобретать имущество, хона, анихе чизо харида наметонед. Заключить брак, яъне ки ягон каса гирифта ба ахти никоҳи худам дароварда наметонед. Открывать банковский вклад и осуществлять иные банковские операции, яъне ки картаам гирифта наметонед, счет банка куфода наметонед. Закон уточняет контрольным лицам исключение указанного вынесения обязательных платежей, также переводы денег со счета контролируемого лицо. Контролируемое лицо ҳамин одамое ки дар ҳамин рӯйхати сиёҳ ғалатӣ дагиянд. аз 30,000 пул бароварда наметонед, аз 30,000 зоид пул картатонро гирифта гашта наметонед ва ба картаи шумо ягон кас аз 30,000 зоид пул партофта наметонед. Также обязать банков и операторы сотовой связи сообщить о местонахождении иностранных граждан, яъне ки которые находятся незаконно на территории Российской Федерации, яъне ки одамое ки дар рӯйхат ҳастанд, оператори сотовой связи, Мегафон, Билайн, дигар ва коргарои банк бояд ки ҷои истиқомату ҷои худомоя ба органҳо расонанд ки худомо беҳуҷҷат қарор дорем. Разрешить сотрудникам полиции без решения суда выдворять иностранных граждан, яъне ки иҷозат дода шавад ба коргарони полисие ки метавонанд ки бе қарори суд шумои моро аз ҳудуди Россия берун кунанд. این قانون دخل دارد فقط به آدمای به حجت. گفته میگذارم. بعد یک گپی دیگه، همین وقتی که شما با مردم میگویید من 20,000 ته 15,000 ته با همه آدمای تاجیکی خودمون میکنند، کمک از خدا ترسیدون، برای که همین شبکه من یگان بار یگان کس نه رکلام میکنم، نه یگان کس تا همین وقت در همین شبکه باشد در دیگه جا باشد یگان سومش خوردگی نیستم، ягон каса фиребам кардаги нестам, ягон каса реклама кардаги ману вай одамам фиреб кардаги нест. ин хеле коро ки ман машғул нестам. Ман рӯз то шаба кор мекунам ки кӯдакому падару модару одамое ки ба ман дар оилам ҳастанд хӯронда пӯшонам. ин ки ман ягон бор ягон каса фиребам кардаги не, рекламам кардаги не, ягон чине. барои ҳамон бародаро барои 15,000 20,000 10,000 бародари тоҷикатону ховари тоҷикатону фиреб кара ба ягон чиз шумо намерасед, фардо рӯзи қиёмат иншоаллоҳ барои ин корҳои кардаатон ҷавоб медиҳед. барои ҳамин ҳатман эҳтиёт шавед, қалобо во нахӯред. одамое ки бо маълумотҳои дурӯғ мардум мегӯед барои ин чиз уголовная статья ҳаст, медонед ки шуморо барои қаллобитон метавонанд ки паси панҷара баранд, вале бо ман статьяи законоша дар навори оянда гуфта мегузарам. ҳатман эҳтиёт шавед. Неки қонун 5 феврал ба кор медарад. Есть такая база, ҳамихела база ҳаст, ЦБДИГ мегӯянд, Центральная база данных иностранных граждан, хазинаи марказӣ барои шаҳрвандои хориҷӣ. аз ҳамон рӯзе ки шумо дохили Россия мешавед, аз ҳамон рӯз шумо дар назорати давлат қарор мегиред ва дар ин база ҳамаи мо ҳастем. худомо полиса фиреб карда метонем,
از چشمش خطا خورده میتونیم، کامیراهای فریب کرده میتونیم، نیکی بازه فریب کرده میتونیم، برای که ما و شما در بازه هستیم و میمونیم. از این چیز راهی گریز نیست. آدمایی که هستن در کامنتاری ها میگن که من 10 سال شد به دکمنت گشتم، 5 سال شد به دکمنت گشتم. روسیه آخرین سال همین 2 سال 2022 تا 2024 بسیار قانون‌های نو قبول کرد. Федеральный закон 115 о правовом положении иностранных граждан, Федеральный закон 114 о режиме пребывания иностранных граждан. این قانون‌ها همش به دیگرگونی‌ها حاصل کرده شد که با ما و شما این چیز دخل دارد. روسیه پیشتره نه. حاضر خیلی که میدونیم در اوکراین جنگ شده ایستاده است و روسیه حاضر باید که به خطری خودش تامین کند. برای همین کارگران فسب در گرانیسا باشد، در دم ایرپورت ها باشد، در همه جا مردم از کون سوزان گذرانده ایستادند. این چیزا بیکار نه. برای همین خودتان алда نکنید، فریب نکنید. با گپی هر خیلی آدم‌ها دارند پول نتیدو اپای حجتتون شوید. حجت 100% کرده گیریدو اپای زندگیتون فته گشتن گیرید. اگر حجتتون یگان چیزش ناتوغری باشد مقصد، یگان کمبودی اگر داشته باشد، حتما حدود روسیه رو ترک کنید و پس از 3 ماه در آمده حجت‌های خود رو کرده و اپای زندگیتون شوید. اکنون گفته میگذارم درباره آدمایی که نوشتن که من پتنت دارم، اگر من گرانیتی روسیه ترک کنم و برم برو آمده سراز درام میشد یا نمیشد؟ میشد. در اساس پتنت شما میتونید که روسیه رو هر روز برو آمده هر روز دروید. نه که وقتی که شما رژیم 90 на 180 нарушат кардагӣ, яъне ки 90-180 шумо уже вайрон кардагӣ қонунгузориша, шумо наметавонед дар Россия аз 3 моҳ зоид истода. ҳозира қонунгузорӣ кардӣ. Аз 5 феврал шумо 9 моҳ дар Тоҷикистон меистеду, 3 моҳ дар Русия. 270 рӯз дар Тоҷикистону мондагиша 90 рӯзаша дар Русия. барои ҳамин ҳатман ҳуҷҷатҳои худа қонунӣ кунед. одамое ки регистратсияки даромадагӣ ҳозир частник карда даромадагӣ шумо ё ки работа карда гузашта даромадагӣ патент накардагӣ, шумо патент наметиҳанд. медонедтона патент отказ мешавад. вақте ки шумо работа карда медароед, не ки Тоҷикистон ба 3 моҳ истода омадагӣ не, масалан шумо патент надоред, як бор даромадид частник карда буромадиду баъд 1 моҳаш бор работа карда даромадиду патент карда намешид, патент ба шумо отказ меёд. барои чӣ? ту 90 рӯз дар ҳудуди Тоҷикистон наистодӣ гуфта шумоя ба ҷавобгарӣ мекашанд, мегӯянд ки патент наметиҳем мо ба шумо. барои ҳамин чизоша фаҳмитон. ҳозир одамое ки ҳуҷҷат надоритон, агар масалан имрӯз числои мо агар 30 октябр бошад, аз 1 ноябр шумо агар буромадид, декабр, январ, феврал вақт кам мондааст. то 5 феврал метавонед ки дар омада ҳуҷҷатҳои нав кунед. баъди 5 феврал шумо бояд ки баъд 9 моҳ дар Тоҷикистон истед. баъди 5 феврал қонунҳо боз шадид мешавад. мо ҳамаша дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида истодаем, чӣ хел дароя шикаста медарон, чӣ хел обшижитҳои зергарусиян инҷа унҷа. Россия пештара Россия нест. як бор дига гуфта мегузарам. барои ҳамин ҳатман апаи ҳуҷҷатҳо шавед. касоне ки шабакаи мо маъқул нест, гапҳои мо бемаънӣ, гапҳои мо тааллуқ надорад. аз гапҳое ки мо дар ин канал гуфта мегузарем, ҳуҷҷатҳои шумо қонунӣ буд, шумо гашта ноқонунӣ кариду, ҳама коротон расво шуд, шумо метавонед ки навори моро набинед. ягон каса мо маҷбур намекунем ки навори моро тамошо кунед. ба касоне ки писанд аст, метавонед ки наворро гирифта ба касони шиносатон равон кунед ва ба наворҳои мо интизор бошед. ҳеҷ кия мо маҷбур намекунем. дар омада аз чизҳои қабех навистан, аз комментарияҳои ҳамин чизҳое ки провокатсионе мегӯяд забони русишба навистан, худдорӣ кунед. барое ки ман ба ягонтаи шумо ягон бор зиёнам расидагӣ нест. ман дар ҳозир мана 100,000 одам тамошо мекунад. ягонтатон ман зиёнам расидагӣ нест. ягонтон ягон сумпулатон хӯрдагӣ не. ягонтон ба ягон роҳи фиреб, ягон кор карда фиреб кардагим не. ягон каса ман дар ҳамин шабака реклама кардагим не. ман хос барои Аллоҳ, барои мардуми тоҷик, барои маданияти тоҷика баланд бардоштан навор мекунам ки то камакак шумо аз ҳамин қонунгузориҳо бохабар бошед. барои ҳамин бародаро ҷиддитар барои қонунгузориҳои Россия ҷиддитар бошед. Аллоҳ нигаҳбон бошад ҳамотонро барори кор.